Салом алейкум азиз, инда саломат хона салом боше. Ин кори ман аст дидин шаб рӯз. Аспаси чӣ мегӯянд илмҷӯӣ мегӯяд ки аз гаҳвора то ба гур илмро биҷӯӣ. Илмро мо бояд ки доим бояд ҷуста шинем. Ман аз кӯдакӣ мехай китобу дафтар қати фақат мешинам. Инам синни сол ай 50 гузашта ҳозирам китобу дафтар қати мешинам. Фаҳмиден? Инсон ба чизе ки калон шуд ҳам қати мегӯем иншолло ки зиндагиша давом медиҳад ва аз дунё ҳам хоҳад гузашт. Мақсади гап ман чи аст ки мисол ки ҳар яке шумо дар ҷавонитон метавонед ки ба китоб дода шавед. Китоб гиред, хонед, мисол илм аз худ кунед. ҳар рӯз як саҳифаи китоб хонед. Дар аввал душвор аст. Манам вақте ки дар медколлеҷ дохил шуда гиридам, якум курсӣ бисёр душвор буд. Лексияро чӣ мегӯянд дарёб намекардам нависанда душворӣ мекаштам. Баъд дар димикурсӣ барои ман вай шуд. Чӣ мегӯянд барои ман баъд қулай шуд ки баъд навистанда дарёб мекардам менавистам. Барои ҳамин шумо вай кунед. Гирен хеле варақҳои шеърро дидед, ним хеле варақҳоро гирен, пича кунед барои худтон. Хонед ё ки дар интернет дароен дар Яндекс. Ман Яндексам инро гирифта печат кардагим. Дар Яндекс дароен шеър нависед. Шеър мисол ки дар бораи ватан, шеър дар бораи чӣ мегӯянд эҳтироми падару модар, шеър дар бораи эҳтироми донишмандон. Гирен хеле мисол хонед ҳар рӯз. Мехонем ки мехонед. Майда сартон монда мешавад. Сахт монда мешавед. Хоб меред, мехезед, роҳат мекунед. Бинен як роҳи чӣ мегӯям китобхонӣ. Ва худтонро ба китобхонӣ одат кунед. Чӣ ки инсон мисол ки як таом хӯридаш одат мекунад. Ку меъда хабар медиҳад ку гӯшт нашиди мере мехӯред ку. Ҳамин хондан ҳамин хело одамо ҳавас шакл мегирад. Яке ҳавас мегирад хондан, одат кунонӣ худтон ку баъд мегиред, баъд мехонед ҳар рӯз. Ман ай кӯдагим худам одат кунандагим. То ҳамин китобро мисол нагирам, нахонам, чи нанависам, ҳамон рӯз барои ман рӯзи хуб намешавад. ин рӯз ма ки дар ҳеҷ куҷо ки кор маро қабул ки намекунам, ҳар рӯз мерам коркоӣ меём, баъди коркоӣ мешинам, хеле маълумот мегирам, менависам, варақада менависам, бо хатогиҳошро ислоҳ мекунам, бо мекунам, баъд дар видео бо сабт мекунам, бо видеоро бо эсерна бо як бор дига бо мекунам, аз назар мегзаронам. Видео агар соз бошад соз, носоз бошад бо эсерна удалил карда бо видеои нав сабт мекунам. Барои шумо худтонро ба китобхонӣ чӣ мегӯянд дарсхонӣ одат кунонед. ёшои азиз, ҷавонон, бачаҳои хуш, духтараки хуш, ҳаёти ҷавонитонро беҳуда нагзоред ки дар ҳадиси пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст ки инсон вақте ки аз дунё мегзарад ку ба ғайр аз ибодате ки мисол рӯза гирифтем, намоз хондем, мисол закоти мол касе ки бой буд дод, касе ки мисол ки тавонист ҳаҷ рафт, ба ғайр аз ин саволҳо мо дар назди Аллоҳ таоло бо аз ҷавониамон ва аз чӣ мегӯянд умрамон, ҷавониамон ҷавони умр, аз ҷавониамон ва аз моламон. дар ҷавонӣ чӣ кор кард инсону ва чӣ гуна ҷавониро гузаронд, ба чӣ кор машғул шуду, ба корҳои фоидаоваре машғул шуду, ба корҳои зараровар. Ҳама ина дар қиёмат пурсида мешавад аз ҷавонӣ ва аз молро аз куҷо ба даст оварду ва дар куҷо он молро сарф кард. Барои ҳамин илмро гирен, ҷавони муҳтарам. Маро ҳеҷ кас гуфтагӣ неbuд, на падарам, на мадарам, ҳеҷ кас ки илмро мисол гир. Ман худам рафтам, талаби илм кардам, гирифтам, бо мисол дуюм дипломам гирифтам, они сеюм дипломам мисол вай кардам, ба хоҳиши худам дохил шудам, хондам. ҳар як инсон ки хоҳад худаш мисол ки меравад ба мурод. инсон хоҳад мисол барои чӣ мегӯянд дузандагида меравад, пазандагида мисол чӣ мегӯянд кандакорӣ, мисол духтурӣ, мисол ронандагӣ, мошинсаворӣ, ассаворӣ, мисол ки варзиши чӣ мегӯянд футбол, волейбол. Инсон ба як чӣ бояд худашро чӣ кор кунад, навай кунад, чӣ надорам, машғул кунад. дар ҳадиси пайғамбар омадааст ки беҳтарин шумо дар назди худованд касоне мебошанд ки бар ҳамон муҳите ки шумо зиндагӣ мекунед, бар ҳамон муҳит фоидаи худро мерасонед. мо бояд ки фоидаовар бошем, не ин ки зараровар. гуфти раҳмати модари ман ки бадиро ҳар кас карда метавонад, некиро ҳар кас карда наметавонад. мо бояд ки некукор бошем, бояд ки фоидаовар, манфиатовар бошем. дар ки ҷое ки набошем, дар кадом кураи замин ки набошем, дар кадом кишваре ки набошем, моро ҳамчун миллати мусалмон, ҳамчун тоҷик мешиносанд. мо аз номи мусалмонҳо мисол як кор кардем, мегӯянд о мусалмон қандаш зада ин кора кардааст, ё ки тоҷик қандаш зада ин кора кардааст. худо накунад ки як кори бад кунем, мегӯянд ана мусалмон, ана тоҷик ин кора кард. барои ҳамин кӯшиш кунем ки доим ба кори неку, ба кори хуб чӣ мегӯянд сафарбар карда шавед. хоб ҳамин видеои маро илтимос бо диққат гӯш кунед. ман оҳиста гап застам, тез гап намезанам, ки барои шумо кӯшиш мекунем ки маълумотҳои хуб чизҳоро барои шумо расонида бошем ва аз шумо фақат лайка зер кунед ва поделиться кунед, подписаться кунед ки ба дигарон ҳам расад маълумот. бахил нашавед, гули бахил танг аст. ҳасад набаред ба ман. аз ман ҳасадбарандаро касе ҳасад мехӯрад ку одами ҳасадхоре амали некашро ҳасадаш мисли ки чуноне ки оташ ҳезумро хокистар мекунад ку анамо ҳасад амали некашро нест мекунад.
حسدخور نباشد، بخیل نباشد، بخیل گورش تنگ است. بعدش میگن عیب‌جوییتون بس کنین، کمبودجویی بس کنین، مسخره نکنین. مسخره کننده در آتش جهنم است. میدونی مسخره کننده چی است؟ مسخره کننده و عیبجو عیبجوی و کمبودجوی در حدیث مفلس داخل میشد که از عمل نیکی کسی که شما عیبجویی کردید و کمبودجویی کردید، مسخره کردید کو از عمل نیک یعنی بنده مظلوم گرفته، عمل نیک شما گرفته در بنده مظلوم میتین، عمل بدی مظلوم گرفته به شما میتین، پس میگه برید مظلوم رو به سوی جنت و ظالم رو به سوی دوزخ. شما از جمله ظالم حسابیده میشه. ظالم یعنی که مسخره کردید، عیبجویی کردید و مسخره چی میگن کمبودجویی کردید، انسان رو چی در عزت نفسش رسیدید، انسان رو رنجونیدین. همین انسان که رنجید کو خودش دعا های. تو اینکه انسان دعا نکنه و دعا نیست، این که رنجید خودش دعا نه.